фазои нигористони донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон фарогири маҳсули тахайюли бою рангини рассоми халқии тоҷикистон сабзалӣ муродзодаи шариф буд ва олами рангини маҳсули эҷоди ӯ таваҷҷӯҳи ҳаводорони ин санъатро ба худ ҷалб менамуд. зимни ифтитоҳи намоиш намояндагони соҳаи фарҳанг аҳли зиё аз ҷумла намояндагони вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон, консерваторияи миллии тоҷикистон, иттифоқи нависандагони тоҷикистон, академияи миллии илмҳои тоҷикистон, осурхонаи миллии тоҷикистон, иттифоқи рассомони тоҷикистон, кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон, институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи аҳмади дониши, академияи миллии илмҳои тоҷикистон, санъатшиносон, шоирону нависандагон, намояндагон аз вазорату идораҳои мухталиф, рассомон, муҳаққиқон ва донишҷӯёни муассиса иштирок намуда, саҳми арзандаи рассомро дар рушди санъати миллӣ ва муаррифии фарҳанги тоҷик дар арсаи байналмилалӣ баланд арзёбӣ намуданд. зимни суханрониҳо ҳамчунин таъкид гардид, ки намоиши мазкур гиромидошти фаъолияти як ҳунарманди барҷаста ва таҷассумгари роҳи тайкардаи санъати муосири тоҷик дар давраи истиқлол мебошад. рассом узви иттифоқи рассомони тоҷикистон буда, бо унвонҳои баланди давлатӣ аз ҷумла рассоми халқии тоҷикистон ва арбоби ҳунари тоҷикистон сарфароз гардонида шудааст. ҳамчунин ӯ барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абабдуллоҳи Рӯдакӣ ва дигар ҷоизаҳои бонуфуз мебошад. дар ҷараёни намоиш ба меҳмонон асарҳое пешниҳод гардиданд, ки дар иншооти муҳими шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои кишвар таҷассум ёфтанд. аз ҷумла саҳми ӯ дар ороиши меҳмонхонаи тоҷикистон, сирки давлатӣ, қасри иттифоқи Касаба ва маҷмаи Кохи Борбад ҳамчун намунаи барҷастаи санъати монументалӣ арзёбӣ гардид. зикр шуд, ки асари монументалии ӯ аз давра ба давра, аз дида ба дида, ки толори воридотии китобхонаи миллии тоҷикистонро зиннат медиҳад, аз беҳтарин намунаҳои пайвасти анъана ва навоварӣ дар санъати муосир ба ҳисоб меравад. сипас ҳозирин ба тамошои асарҳои рассом даъват гардиданд. толори намоишгоҳ, ки деворҳо ва ҳатто қисмате аз фарши он бо асарҳои рангоранг ва пурмазмун оро ёфта буд, таваҷҷӯҳи хосаи меҳмононро ба худ ҷалб кард. баргузории чунин намоишгоҳҳо дар доираи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон гувоҳи равшани таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат ба рушди фарҳанг ва санъат буда, ба муаррифии арзишҳои миллӣ ва таҳкими ҳуввияти фарҳангии ҷомеа мусоидат менамояд.